ин шалакай маълуме ки тамошобинои канали ма ба чанд гурӯҳ ҷидо шудагианд. Шахсое ки видеои страшилка дӯст медоранд, шахсое ки таърихӣ ё ин ки дар бораи наукаву технология. Лекин мо ҳамчун автори канал ҳаракат мекунем ки мувофиқи дархости ҳар як тамошобин бикунем. Лекин шумо медонед ки шумо бисёрен, ма як аст. Ман мувофиқи метонистагим ҳаракат мекунам. Инак тамошо мекунем видеои страшилка барои дӯстдорои чунин видео. ва чун ҳар вақта бародарое ки мехоҳанд дар бурди ҷангувару бузингаро пул кор кунанд ва шахсое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, то ки видеои мо зуд барояд. чӣ кор карда метавонед? Агар ки ту угадат карда бутонӣ ки кадом ҷангувар ё ин ки бузингар ғолиб мешавад, ту метавонӣ ки дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзар регистратсия дар сайт ҷангувару бузингар дӯстдошта интихоб ки дар бурди ӯ пул кор ки. Ва фаромӯш накунед дар вақти поли регистратсия кардан промокоди канала истифода бар, то ки бонус ба даст биёрӣ. Ссилка ҳамроҳи промокод дар якум комментария закрепит кардагиаст. як чизи дигара мехоҳам фаромӯш накунам ки шахсое ки мумкин видеоро тамошо кунанд бигӯянд эвқа страшни набуда. Лекин агар ки шумода бозам страшни дар кор боша, телеграм канал бидороед. ссилкаи телеграм канал дар болои экрани шумо ва дар описанияи видео ё ин ки дар ссилкае ки барои бозиай дар ҳамҷа якҷоя закрепит кардагиам. Ссилкаи телеграм каналам дар уҷа видеое мешавад ки дар YouTube не то что мавтарина партомам агар блог мекуна YouTube. این ویدیو ماه دکابری سال 2021 پهن کرده میشود در اینترنت. جادوگر چی نقشه های بد داره؟ ویدیو آغاز میشود از یک وسپیشکای سرخی روشن. یعنی گویا شخصی به نوار گرفته است که تصادف با داخلی مزار میافته و در اوجا کم کدام جادوگر یگان رسم و آیین و ریتوال های جادوگری خود گذرانده است. puedo prender la linterna, no puedo prender nada. Arriba. Бале, видео даҳшатнок ба назар мерасад. Лекин ман давуш ҳайрон мешавам ки дар ними шаб ин одам, яъне ки одами камера мекардагӣ қабристон чӣ ба меравад? Чӣ мекунад дар оҷа? Агар ки мо бигем охранника ё ягон сторажам охранник кардашага, хеле мешавад бигем қараули ҳамҷа боша. Майли, лекин агар дар иҷа бигӯянд ки одами простояй, одам чӣ кор мекунад? Зиёрат ҳам рафти ба хайруза меравӣ. یعنی شخصی را به نوار گرفته است که کیم چی به زبانش میخونه و به طرف علاوه چیزی میکنه که در نتیجه او علنگه میزنه. ممکنه که یگان چی خونده کو علنگه زد. اگر که لیکن ما فکر کنیم از جهتی که میتونه ساخته باشه، ممکنه از اوجه هیچ نخونده و در بالای علاوه یگان پرخ پوشید برای که ما میبینیم که دستش بالا میره. لیکن انتخابش شما اختیار کنین آیا این ریالی یگان کارهای جادویی بود یا اینکه پروسه ویدیوی ساخته است. و بعداً در میان قبرستان ها باز همی آوازی دهشتناک غیرعادی را میشنوه. بعد چی مرد به شکم میزنه. یک قوه غیرعادی و ناپدید او را به پیش تیله میده. Papás, ven, música. کمتر دورتر یک سایه دیده میشود که به مانند روح به نظر میرسه و به طرفی کامera چی میآید. باز کمتر دورتر در یک جا آتش نمایانه و همون چیزی که به مانند روح به نظر می رسید الکی وقتی که نزدیکتر می آید و مثل یک عجوز کمپیری کوزلای و او به طرف آتش حرکت کرده است. آتش که پدرش نه و الو بخیده. با فکر شما این جادوگر بود یا اینکه نبود و اگر جادوگر باشه این چی ریتوال بود که او گذرانده است در مابین قبرستان؟ Señora, solo vengo a explorar, no vengo a hacer daño. Allá adentro una sombra, allá adentro. Деби Моралес бо ҳамроҳи рафиқҳои худаш ба канали дарёи Изабелла фаромадаистанд дар Пуэрто-Рико. Тамоми шино кардани худшона дар телефон ба навор гирифтааст. Шинавида мешавад ки чӣ хеле хирсандӣ карда доду фиғон дорад. Аз тарс не, аз хирсандӣ. Ва хирсандиу то ҳамон вақте давом мекунад ки як чизи ҷолиб дар дохили об мебинад ва овози ӯ ҷошта тағйир меёбад.
соҳиби ин видеои ҷолиба дар фейсбук паҳн мекунад ва дар описанияш менависад ки як рӯҳи таҳшатнок дар дохили об дид. баъде ки деби ин чиза мебинад ба рафиқошам мегӯяд ки нигоҳ кунед, оё шумо ҳам ҳамин чизеро дидестин ки ман мебинам? ӯ тасдиқ карданд ки бале. вақте ки ин видео дар фейсбук паҳн мешавад, ҳар кас ҳар гуна фикрҳои худша мегӯяд. баъзеҳо мегӯянд ки и рӯҳай, баъзеҳо боша мегӯянд ягон чизи зери обияй. ҳатто буданд ҳамин хеле одамоям ки гуфтанд ки ин русалка, яъне ки одаммоҳӣ. аз ҳамада чизи ғайриоддӣ ва даҳшатноки ин ҳолат дар оне ки чизе ки дар дохили об мебинед ҳамон намуд ба назар мерасад ки ӯ ба тарафи деби ҳуҷум кардааст, лекин дар як лаҳза нобуд мешавад. ба фикри шумо чие? дар аслам ягон чизи даҳшатнокай ё ин ки просто сояи ягон кас дар дохили об? این видеои даҳшатноки дигар шуморо маҷбур мекунад ки каме ҳам боша ба фикр фурӯ бурен. این видео соли 2008 аллакай ба навор гирифта шудагӣ буд, лекин дохили интернет меафтад танҳо айни замон. ин ҳолат рух метад дар наздикии Собори Йорск. садоҳои колокол шунавида мешавад ва оператор бошад тамоми ира ба навор гирифтааст. ӯ сабора як камтар тамошо мекунад, ба навор мегирад ва ба мобайни кӯча далши рафтан мегирад. вақте ки ӯ ба мобайни кӯча рафтааста буд, аз ду тарафи кӯча мағозаҳо ҳастанд. колоколниҳо бошанд далши садо додаистанд, лекин муҳим ҳамаи нест. муҳим оне ки шумо дар болои тиреза нигоҳ кунед ки чӣ ба назар мерасад. яъне ки оператор як рӯи кӯдака мебинад ки сабсафеда ва аз тарафи тиреза рост ба ӯ нигоҳ дорад. чашмои кӯдак сабсиёҳанд, бесафедӣ, арӯш боша сабсафеда. вақте ки оператор ӯро мебинад ва камераро тарафи ӯ мекунад, ӯ мегреза, пинҳон мешавад. дар бораи видео чӣ фикр доред? метавонед дар комментария бинависед. як шом мард бо номи Александр дар хонаи рафиқаш бо номи Адам буд ки як чизи хеле ҳам даҳшатнока мебинад. яъне ки иҷа чиш даҳшатнокай? ҳамонеш ки як зан ба назар мерасад ки дар хонаи айраҳ упарагӣ истодагӣ ва ба тарафи Александр нигоҳ дорад. вақте ки ӯ рафиқаша файрод мекунад, рафиқаш меояд, ҳамон лаҳзае ки рафиқаш меояд, ин зан нобуд мешавад. вақте ки ӯ ба рафиқаш мегӯяд ки ба калонкаи мусиқӣ нигоҳ кунад ки ӯ шикастагиа, камера ҳамаира ба навор гирифтааст ва як чизи хеле ҳам ҷолиб дар ҷа ба назар мерасад. оё шумо ҳамира дидин? яъне ки дар отраженияи тиреза ҳамун зани либоссирхи ҳастае ки аз раҳ упара буд ва ба тарафи Александр нигоҳ дошт. чӣ хел ӯ дар як лаҳза аз дохили ӯ бино аз раҳ ипара гузашта назди тирезаи ӯ омад. вақте ки ӯ камераро тов метад, дида мешавад ки ӯ дар рости дари хона, дар дохили хона. чӣ гуна ин кор мумкин е? ва ин зан кие? ё ин ки ин видео сохтае? бале бародарон, ва мо дар ҳама видео ҳамин гапа мегӯм. агар бигем сохта кунем, ин видеоро сохта карда мешавад, осон любое видеоро сохта карда мешавад. лекин яке ки агар рост бошад чӣ? метавонед шумо фикрҳои худтонро дар комментария бинависед. این видеои тарсноки дигар ҳамчун як вирусни видео дар интернет мешавад, яъне ки видеое ки бештар тамошош мекунанд. лекин муаллифи аввали ин видео як ҷавони индонезияи бо номи Густав мегӯяд ки ӯ ба Бали парвоз дошт ва якумин пассажире буд ки дар самолёти холӣ даромад, якумин шуда. яъне ки вақте ки ӯ якум ба самолёт ворид мешавад, ҳамаира ба навор мегирад, то ки ба ҳамсараш рой кунад. баъдан вақте ки видеои сабт кардагии худша худаш тамошо мекунад, хеле ҳам сахт метарсад. яъне ки видеоро 14 миллион маротиба тамошо кардагиянд. дар видео чӣ рух метавад? дида мешавад ки вақте Густав ба дохили самолёт мешавад, дар дохили самолёт ягон пассажир беғарз аз ӯ нест. ӯ ягона пассажир аст, лекин дар байни сидениҳо як сояи ба мисли одаме ба назар мерасад ки
хеле ҳам ҷолибае рӯш ранги призрукворӣ ва ӯ вақте ки Густав мебина пинҳон мешавад дар мобайни сидениё. Шумо тамошо кунед ки вақте Густав дар ҳамун сидение ки ҳамун нобудштаga наздик мешавад, дар мобайни сидениё ҳеҷ кас нест. аз ҳамин қадар миллионҳо одамое ки тамошо кардагиянд, бисёриҳош мегӯянд ки рӯҳа, яъне ки призракае ки дар дохили самолёт зиндагӣ мекунад. Значит бе билет парвоз мекунад, ки ҷое мефураш.